ассалому алайкум падарон, модарон ва бародарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Чӣ хеле ки мисли пешина якумин шуда ман ҳаракат мекардам ки якумин хушхабарро баҳри шумо расонам. яъне ки ин яке аз хушхабарҳое ки аллакай сар шидестем. ман мехоҳам ки якумин шуда пешкаши шумо гардонам ва шуморо хушҳол кунам ки ин саршавиаш аст, яъне ки дар бораи парвозҳо ва граница кушодани Тоҷикистон ва тӯи маъракаҳо аз кай сар мешавад. ҳаминро барои шумо мегӯям. барои ҳамин видео паҳн шудан якум дар видео лайк монед, видеоро дар ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед ки дигарон ҳам хабардор шавад. қароре ки нав баромад ҳозир ман барои шумо мегӯям, яъне ки барои тӯи маъракаҳо ва ду давлатро границаша аз кай мекушанд, яъне таърихи рӯзе ки самолётҳо парвоз мекунад ба Тоҷикистон кадомҳоанд ва аз кадом числа сар мешавад, ҳамонро барои шумо мегӯям. якум дар бораи тӯй мегӯям ки бисёриҳо аллакай мегӯяд тез бурем тӯи маърака кунем. аз 20 июни соли 2020 дар ҷумҳурӣ барои гузарондани тӯи хонадоршавӣ муваққатан дар доираи то 100 нафар даъват шуда ва танҳо як маърака дар маҳаллии истиқомат ё дигар муассисаҳои хизматрасонӣ аз ҷумла тарабхонаю ошхонаҳо бо риояи ҳатмии қоидаҳои санитарию гигиенӣ иҷозат дода мешавад. яъне ки гуфтагиҳои дӯстони азиз, аз 20 июн шумо метавонед ки тӯи маърака кунед, вале аз 100 нафар зиёд намешавад, яъне 100 нафар бояд шумо даъват кунед. мегзарем ба қисми асосии парвозҳо. кадом давлат аст ки парвоз мекунад, яъне ки ба Тоҷикистон аллакай раҳо аз кадом рӯз сар мешавад, кушода мешавад ва мардум рафтуомад мекунад. ҳамчунин тибқи қарори ситоди ҷумҳуриявӣ барои анҷоми парвозҳо дар хатсайрҳои байналмилалӣ ба самти шаҳри Дубай, яъне Аморати Муттаҳидаи Араб ва Ҷумҳурии Узбекистон аз 1 июли соли равон иҷозат дода мешавад ва мусофирон бояд ҳатман маълумотномаи тиббӣ дошта бошанд. дӯстони азиз, охирашро хуб гӯш кунед, яъне ки мусофирон бояд ҳатман маълумотномаи тиббӣ дошта бошад барояшон. қатъишон як мусофире ки аз Узбекистон ё аз Дубай ба Тоҷикистон меояд, ҳатман бояд дар дасташон маълумотномаи тиббӣ дошта бошанд. яъне ки ин саршавиаш аст дӯстони азиз ва хостам ҳамин хушхабарро якумин шуда барои шумо пешкаш кунам, чунки мехоҳам ки шумо ҳама вақт хурсанд бошед ва ҳамаи мо дар муҳоҷират ҳастем, ман дар муҳоҷиратӣ ҳастам. ҳаракат мекунем ки асосашро, яъне аз Москва кай граница ба Тоҷикистон ҳуй мешавад, ҳамонашро боз ҳам барои шумо якумин шуда пешкаш шумо мегардонам. дӯстони азиз, барои хушхабарҳо зиёд шудан як канали Хазинаи маърифатро ссилкаша дар зери видео мегузорам. ҳатман ва ҳатман дар омада обуна шавед ва дар охирон видео нависед ки аз канали Ҳамнаво омадем ва иншоалло ки хабари границаи Москвара ҳатман якумин шуда пешкаш шумо мегардонам. эҳтиёт кунед худатонро, аллакай мебинед ки сар шидестай, иншоалло ки раҳо кушода мешавад. худатонро нағз нигоҳ кунед, дар паноҳи худованд бошед. канали мо дар сомонаи YouTube Ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.